Салому алейкум, бародаро, хуаро ва подписчикои YouTube. Руслан ки ҳама вақт шумо хати. Эна бародаро, хуаро Таджикистан, амиқа ободай, Душанбе просто. Ва худо қасам, ами хел домое ки даи ҷо аст, ами домое ки даи ҷо месозанд, даже да Москва и хели домо нестанд. Ами чӣ хеле ки и Душанбе ами хел хушрӯи тоза аст, даже дигаро шаҳр ами хел тоза нестанд. Не ки чӣ мегӯянд так, ами Душанбе ами хел обод аст, ҳама чӣ карданд, як чӣ намерасад. Идеяи нав Макдоналдс. Иншоаллоҳ Макдоналдса ман худам месозам. Ами бародарам мара поддержка мекунад, ман худам Макдоналдса месозам. Так что бародар, ин шутка, шӯхӣ на самом деле иншоаллоҳ да Душанбе ҳама чӣ астай, KFC, мефси, ами бургер, ҳама чӣ астай, ҳама чай мо астай, фақат Макдоналдс нестай. Мехоҳам ки Макдоналдс ами Душанбеда бошад. Дальше больше ободӣ, ҳама чӣ астай. Эна центр чӣ хел ҷои современный эна. Так что эна да паркем, ҳаво гарм, хушрӯ, кайф. На мисоли да Москва меравӣ, мега бля ҳозир милитсо меояд, документ надорам, о бля ай ман чӣ неста, патент неста. Душанбе эна свободи, на документ дар ҷо даркона. Эна да оҷо концерт рафта истода, эна да оҷо концерт рафта иста. Ҳозир мерам да оҷом як историяча мекунем. Касе ки да ма подписация кардаги неста, дар Руслан кик подписация кунед, видеои нав бо шумо нишон метиҳам. Так что бо мо бошед, шерпаланго дар куҷое бошен, дар паноҳи худованд бошен бародаро, хоҳаро.